салому алайкум тамоми бинандаҳои ҳамин видео. Аз шумо бахшиш эҳтиромона хоҳиш мекунем аллаҳзае ки ин видеоро мебинед хоҳишда нигаҳ кунед ҷойнамозе беҳтарин мақсад шаклу шамоили хуб дорад. Лек вақте ки асл вақте ту ба сажда ба рукӯъ мақсад меравӣ ин зинака диден нигаҳ кунед дар назди хуб хушрӯ нигаҳ кунед ки бадбахти яҳуд ёки насоро чӣ қадар дар дили мо фитна меандозад. Вақте ки шумо ин чизро мебинед намефаҳмед, лек вақте ки мо дар бараш худи сатанаро мемонем, назар кунед, сатанаро диден охир, сатана гуфта шайтонпарастӣ, бадбахтое ҳастанд ки тамоми бародароро дар мияма киштанд, ҳамаи сатанапарастанд. Назар кунед. Баъд аз ин видео назар кунед ки аллакай нигаҳ кунед ду шохе ки дар инҷо мебинед гӯшҳои бӯза диден, сари бӯз дар инҷо танҳо чашм надорад, гӯшҳо ба сӯи поён нестанд. Ҳар тарафе ки нигаҳ мекунем асл гул метовад. Танҳо диққати моро камтарак ҷалб мекунад, лек дар мобайн нигаҳ кунед иёша гул кашидагиянд, часпондагиянд, лек рӯ ба рӯи мо вақте ки ба сажда мерем ин шохаро ҷидо кардаанд, назар кунед шоха аллакай ҷидо, лек дар мобайн рӯ ба рӯи мо шайтон ба рӯи мо нигаҳ мекунад. наъузубиллоҳ, касе ки ин видеоро тамошо мекунад аз барои Аллоҳ ва тамоми муслимон ба тамоми муъминон тақсим кунад. Аз барои Аллоҳ, ин барои комментария нест, барои ҳавасу орзу нест, барои блогер шидан нест, танҳо аз барое ки ман ҳам дидам имрӯз ба шумо намоиш метавонам. Ин худи сатана ҳамон бӯзи лаънатӣ ки онҳо дар гардан кашола мекунанд ҳеҷ фарқият аз ҳамдигар надоранд. Назар кунед ба ин асл, баъд бар ҷойнамози худ. Омин.